8 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилояти Суғд дар озмуни Сабз бодо кишварам соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. Онҳо аз рӯи 6 бахш иштирок карда расми беҳтарин, шеъри беҳтарин, сурати беҳтарин, ҳикояи беҳтарин, видеоролики беҳтарин, кори меъмории беҳтарини хешро пешниҳод карданд. барои баланд бардоштани сатҳи донишу маърифати экологии хонандагони муассисаҳои таълимӣ бахшида шуда буд ва дар доираи нақша чорабиниҳои барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва баланд бардоштани аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 баргузории ин гуна чорабиниҳо ҳар сол ба нақша гирифта шудааст ва мо минбаъд мунтазам бо ин мақсад корбарӣ менамоем. маросими қадршиносии ғолибон дар маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд баргузор шуд. Барои шодбошиву мукофотонидани наврасон ба чорабинӣ сардорони раёсатҳои ҳифзи муҳити зист ва маорифи вилояти Суғд ҳамроҳ гардиданд. Онҳо хушнудии хешро аз иштирок ва ғолибияти хонандагон дар чунин озмунҳо изҳор карданд. ман аз номи раёсати маорифи вилоят, аз номи мушовираи раёсати маорифи вилоят ҳамаи шумоён дар шахсияти шумоён кулли маорифчиён табиатдӯстони вилояти азизамонро бо ин дастоварди ниҳоят хубу хотирмон мекунам. саломату сарбаланд бошед ва аз ин ҳам муваффақиятҳои баланда ҳамамон соҳиб шавем. озмуни мазкур соли 11 аст ки аз ҷониби Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил ва гузаронида мешавад. Давоми 2 моҳи баргузории озмун аз 10 шаҳру ноҳияи вилояти Суғд 120 нафар наврасон ширкат карданд. 8 нафар дар даври ҷумҳуриявӣ ва 21 нафари дигар дар даври вилоятӣ соҳиби ғолибият гаштанд. Онҳо бо тӯҳфаҳои тадорукоти озмун сарфароз гардонида хоҳанд шуд. гузориши Уғулои Раҷаб ва Зафар Ғафуров барои барномаи иттилоотии имрӯз.